Сарфаи вақт. Бо QR-коди Душанбе Сити ҳамаи намуди пардохтҳо хеле осон, қулай ва бехатар. Ҳамин раис пеш аз омадаша якта гапа гуфта гирам. Газа? Акун ала чанд сол ҳада мо ҳамкорӣ мекунем. Ман шумои нағз медонам. Ҳамба iPhone 11 гирон тиед. iPhone 11? Ман ту гирон тиям? Не, охе тие. Шумо ма гирон метиед. Чо ман гирон медодям? Шумо гирон метиед. Семечка гирид, семечка то? Майла шу. iPhone 11 ман ту се гирон метиям, я? Мо просто ҳамкор. Ман, например, Наргизе медонам. Кадом Наргизе? Девушка то ҳайко хонаш дӯзданде. Хоб. Медонам, деман? Чока дастакун. Ҳамбо ман ту iPhone 11 гирон додорам дар кор ме? Тоқе. Занатону медонам ман. Занаме? Занатон айко? Занаме медонӣ? Сони номершонам медонистиям. Чӣ хел iPhone гуфтӣ? 11. 11? Чӣ хел рангише? Год. Шуд, шуд, шуд. Компютеро мефурӯшам, телефонро мефурӯшам. Якта iPhone ту гирон метиҳам. Ама хе гирон метиҳ. Он дафъа бухгалтерам айко ноутбук гирон додад. Ҳозир раиса пайдоса якта гапамай, может мошиндор мешам. Дорухонаи Ёсин М хоҳони саломатии шумо.